Салом алейкум, бародаро, салом алейкум, подписчикои канали Қурбонов. Хуш омадед ба канали мо. Хоб, бародаро, имрӯз рӯзи якшанбе, 10 сентябр, дар мошинбозори Душанбеем. Ҳама каса видеоро тамошо кунед, мошинои гуфтагитон мешава. Лайкҳоро монен, лайкмонӣ дар канал сешидага, бачаҳо. Ҳама каса лайк амонен. Видеои гизала снимать мекунам аз пас. Қурбонов бо шумо. Бубинам, бародаро, ваз 21.05, соли 2004, номерош навай, мошинчаи тонировка кардаги, қоидаве, бародаро. Бубинад, бо худтон бинем. Як мошина хушрӯ ба навор мегирам, бо пурратар маълумот мегирем. Ягон ҷои хеле задагӣ, пусидагӣ надоранд, краскашам чётко. Бубин, агар қафошам бинем. Ҳам пробегиш чанд қа бошад, ка? Сия ки ай си зиёд ба. 30 000, а? 30 000. Баъд ҳуҷҷатош қайд, тонировкаш чанд қа бошад? Тонировкаш як ҳафта шудагӣ бо набуд, ҳуҷҷатош то январа. Хоб, як сола тонировка дора, бародаро, то моҳи январа ҳуҷҷатоша. Хоб, боз як нархша 22 000 мега. Номероя кама мемонам, занг бизанем, хайр, бо қатъи худаш ҳам суҳбат мешавем. Хоб, номерои телефон табгӯ, ака. 93 904 25 25. Хоб, бародаро, номероя кама занг бизанем, хайр, қатъиш ҳам суҳбат мешавем. Мошинчаи чётко барои подписчикои канали Қурбонов. Хоб, ина бачаҳое ки бисёр пурратар маълумот метаҳад. Номеро телефон табгӯ, ака. 988 988 46 46 89. 89. Хоб, бародаро, ман номероро мемонам, занг бизанед, хай, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. اگه از هم جدا باشیم. Бачаҳое ки бисёр нолда пурсидагӣ будем, хоб, ина таёфтагим. Состояниш соза, соли 2007, номерошам 21 да. Ин номерош қатъиян метишака, номерош қатъиян мета. Гидравлик, газ, бензин. Хоб, ина бачаҳо исбина баршани. Ҳуҷҷатош яксола ама. Тонировка кардаги, ҳуҷҷатош ҳамаш яксола. О, бародароз, ман салон шам мегирам, салон шам бинем. О, ина салон шам бинем. Ҳам мотор шакла бигирем. Гидравлика. Моторои чанд, ака? Як шаш инжектор. Як шаш бензин ай? Газ, бензин. Газ, бензин. Расходошон чӣ хеланд? 95, 95, 92, 90 гуфтам худа. Ай 90 то 95 зада. Тонировкашам яксола? Тонировкаш 10 моҳи дига дорад. 10 моҳи дига. Документаш ҳоли як ҳафта нашуда. Як ҳафта нашуда, як сола охир. Як сола. Баъд хеле масъалаи задагиш? Не, не, ягон не задагӣ, пусидагӣ, ягон чӣ надорад, гарантия ки ҷо. Гарантия. Хоб, бародарози, номеро, нархша чанд ҳафти, ака? 25, ака. 25 та? Муомила мекунем. Хоб, бародарози, номеро акама мемонам, занг бизанед, қатишам суҳбат мешем, ҳай, бо савдо мекунам. Мошини ҳами шаҳре, оха. Номеро телефон таб. 93 93 831 831 64 64. 64 64. Хоб, бачаҳо, ман номеро акама мемонам, занг бизанед. Состояниш нормальная, тонировка кардагӣ. Бисёри бачаҳо суроғ кардагӣ буданд. Хай, набояд худтон бинед. Салом алейкум, бародаро, касое ки Некси пурсидагӣ буданд. Бобинед, состояни состар ёфтагем, солаш 96-ма, Южный Корея, номерошам нава. Навачо, агар пеша бинед, тонировка кардагӣ, ҳамаш пойдаёз бу, ҳама ҷо шама хушу ба навор мегирем, бо худтон бинед. Боз як Салоншам мегирем, бинем. Хоб, ина бачаҳо. Хоб, ина бародаро, агар қафоам бинем, Нексичаи дизалаҳа. Ҷанг моторшам мегирем, моторшам мегирем. Оба. Газ бензин ака? Ҳуҷҷатҳо чанд хайна? 8 моҳ тонировка, 3 моҳ документ. 8 моҳ тонировка, 3 моҳ документ. Чанд сумай баъд ҷой мешидаш? 16. 16 та. О, бародароз, номеро якам мемонам. Занг бизанем, хай бо харихти шамсубанд мешем, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Номеро телефон табу ака? 93 93 748 748 46 46 46. О, бачаҳо, ман номеро шумо мемонам, занг бизанем. Бар бачаҳое ки бисёр суроғ кардаги буданд. Южный Корея. Хоб, ина бачаҳо, як мошинига Chevrolet Optra соли 2005. Хоб, бози бачаҳо, як мошина хушрӯ ба навор мегирам, бинем. Қафошам бинем. Номерошам нава. Хоб, ина як салон шоз мегирем, салон шармем. Коробкаш автомата. Консервиш кор мекунад, ка? Консервиш кор намекунад. О, бародар, бач хеле мошини алиш мешида боша. Мошин бошад болои сум. Опело боша мешаву, ха? Опело. Караван Астра диви неми дутия. О, бародаро, алишам мешава ба каравана, дутия ям ягон чиқати хай бо болои бо сум мегананд. Хоб, кӯ мотор шака бигирем, бигирем. Оз бачаҳо, акс мотор ша мегирем, мотор ша. Чӣ хеле бад расходушон? Расходш нормально. Ҳамон 75 80 мегардад. Мегардад. Масъалаи задагӣ, пусидагиш чӣ хеле бад дора надора? Задагӣ қад страшно надора. Ман намефаҳмам, ва кам боло дорад мошин дора. Чанд сум гуфти ака ҷой мешид, чанд? 24 тада метавонад. О, бародаро, 24 ҳазор номеро якама мемонам, занг бизанем, хай бо қатъи шамсубанд мешем. Номеро телефон та бугӯ. 985 83 33 45. Хоб, бачаҳо, ҳамин номеро якама занг бизанем, хай бо қатъи худи шамсубанд мешем. Алишам мешавам. 24 Волга, бачаҳое ки пурсидагӣ будем, солаш 89, номерошам навай. Газ бензин. Хоб, назар пешам не бачаҳо. Ям краска, ям заводскойша, ки ям Россия, ҳуҷҷатҳош чанд хайна? Як сола. Чанд сумай ба ҷой мешидаш? О, ами ана ям ҷой мешидаш. Савдо мешавам. Хоб, бародароз, номеро якама мемонам, занг бизанем. Қатъишам суҳбат мешем. Номеро табуга акамоне. 901 31 44 49. Хоб, бачаҳо, ҳамин номеро якамай занг бизанем. Ай мошинам мефурӯшад Волга, бисёри бачаҳо агар хоҳиш кардагӣ будам. Я ҳамин шаҳр ай вай клуба. Панҷа я? Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем.